салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Рутеҷа қарор доред. мо чанд рӯз буд ки ягон видео дар ин канал напафта будем. ин рӯз оиди пулкоркунӣ гап мезанем. аз сайти беҳтарин ёфтем. ҳамроҳи шумо аю сайт пла вивуд мекунем дар кашлогмон ку оё ҳамин сайт пла метия ё наметия. гапа кӯтоҳ мекунем, мерем. як чизи дига гуфтанем ки дар канал подписатсия кунед, лайка зер кунед, видеоро поделитсия кунед дар ҳар сон. насиб бошад дар ин канал оиди пулкоркунӣ, оиди программаҳо бисёр мерояд. хай дар аввал ба браузер медуроем дӯстон. баъде ки ба браузер дуромадем, ними сайта ки чӣ хел дидем дӯстон, дар аввал регистратсияро меҷиқем. шумо регистратсияш мекунем. ман регистратсия кардагиам дар якум логина мечинед, ягон логин передумад мекунед, дар дуюм эмайл поштатона мезанед, дар сеюм паролтона мезанед, ба яъни робот гуфта инҷара меҷихед. баъде ки ира ҷихидед, ман хай регистратсия кардагиам вихида меҷихам дӯстон. чӣ хеле ки ман вихида ҷихидам, дар инҷа бояд логинро бизанам. шуморам логинтона бизанед. намару теҷа гуфтани я логин мезанам. парол мезанам дӯстон. баъди парол ҳамаша задам, вайти ва аккаунт мекунам. чӣ хеле ки диде дӯстон, дар баланси мо 1 рубл 18 копейк кор кардагием. бо дар инҷа 23 копейки дига. ин сайта баъде ки регистратсия карда автоматӣ 10 рубл бонус метия. ҳар рӯза ин сайт худаш автоматӣ 1 рубл кор кардан мегира. ман дар ин сайт оли 1 рубл нагузарондам. 10 рубли бонус қатӣ кор кестам. бина ман регистратсия кардам. ин рӯз 1 рубл 18 копейк кор карда. боина баъде ки хай кор кардан гирифтаги автоматӣ худаш кор кардан гирифт. синият дохода меҷиқем. синияти доход уже нигоҳ кунед, 1 рубл 42 копейк шидад. баъде ки шумо дӯстон 1 рубл 42 копейки кардем, виплатира меҷиқем дӯстон. виплатира ки ҷиқидем, намо дар инҷа кашлоки бояд чимуна паермуна сахранид кунем. чӣ хеле ки дида дӯстон, намо кашлоки паермуна сахранид мекунем. сахранид кашлок уже сахранид мегам. бо айсар виплатира меҷиқем. баъде ки виплатира ҷиқидем дӯстон, инимира мо интихоб мекунем. сума интихоб мекунем 1 рубл 42 копейк. баъди 1 рубл 42 копейки чиндем, пайра интихоб кардем, вивестиш мекунем. чӣ мега опа успешно виплачено. анаки баъде ки дӯстон шидак дар баланси мо 0 рост медуроем. дурини кашлоки пайрмон дӯстон, кашлоки пайрмона мебинем ки оё ҳамин сайт сума гирифтем. анаки историяра медуроем, мебинем дӯстон. ина минут ҳама минут 1856 1 рубл 42 копейк. айнами сайт, инами сайт қати автоматӣ мегузашта дӯстон. чӣ хеле ки диде ин сайт ягон гап фреб намекунад. дар канал обуна шавед. як бор дига лайка бумонед дӯстон. оиди хеле сайтомо тез партофтан мегирем. ҳама каса дар паноҳи худо бошед. видеои нав интизор шавед.